раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода аз раванди бундёди як қатор корхонаҳои саноатии шаҳр Боздид ба амал овард. дар хусус дар минтақаи саноатии шимолу шарқии шаҳр бо фаъолияти ташкилии корхонаи навтаъсиси Ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Доро инвест ошноӣ пайдо карда шуд. иттилоъ дода шуд ки аз ҷониби ширкати гуногунсоҳаи Доро инвест корхонаи коркарди мева ба тариқи хушккунӣ ба роҳ монда мешавад. интизор меравад ки баъди воридоти таҷҳизоти муосир аз хориҷи кишвар корҳои васлкунӣ оғоз мегардад. дар ин минтақа аз ҳолати собиқ корхонаи комбинати шири шаҳри Хуҷанд Боздид ба амал оварда шуд ва иттилоъ дода шуд ки муассиси корхона бо ҷалби сармояи дохили хориҷӣ иқтидорҳои қаблии ин корхонаи бузургро барқарор карданист. таъкид шуд ки аллакай гуфтушинид бо шарикони тиҷорӣ ба воситаи Бонки Аврупоӣ рушд ҷараён дошта, коршиносон заминаҳои моддӣ ва ҳаҷми истеҳсолотро муайян намуданд. тибқи лоиҳа корхона дар якчанд марҳила аз навсозӣ карда барои коркарди ниҳоии маҳсулоти ширӣ ва гӯштӣ азм хоҳад намуд. дар маҳаллаи бофандаи шаҳри Хуҷанд аз ҷониби корхонаи Ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди сатн бундёди иншооти бузурги сеошона бо маром идома дорад. зимни шиносоӣ иттилоъ дода шуд ки дар ошонаи якум мағозаи фирмавии ширкат ва дар ду ошонаи дигар хатои нави технологӣ истеҳсолии сару либоси пахтакин ба истифода дода мешавад. дар минтақаи озоди иқтисодии суғ аз фаъолияти бундёди Ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Азия Политекс шиносоӣ пайдо карда шуд. иттилоъ дода шуд ки корхонаи нави Азия Политекс барои истеҳсоли халтҳои гуногуни калон пешбинӣ карда дар масоҳати 1.6 гектар бундёд мешавад. маблағи сармояи ширкат $2 миллион амрикоӣ буда марҳила ба марҳила ба $10 миллион расонда, дар сурати мавриди истифода қарор гирифтани марҳилаи аввали он беш аз 100 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин мешаванд. раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода бо ёдоварӣ аз ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешроҳи миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки саноатикунонии мамлакат ҳадафи чоруми миллӣ эълон гардид, таъкид намуд ки ин иқдомро саноатчиёни шаҳр ҳаматарафа дастгирӣ намуда ҷиҳати ба кор андохтани иқтидорҳои нави истеҳсолӣ тадбирҳои мушаххасро амалӣ месозанд. дар ин замина дар минтақаи озоди иқтисодӣ заминаҳои васеи роҳандозии фаъолият муҳайё карда шудааст.